дасти мо 200 000 сомон аст аз ҷониби як соҳибкори ватандӯсту миллатдӯсту ғамхор абдураҳими кулобӣ оварда дар иқдоми ана ҳамин пешгирифтаи ака дар дастшон месупорем. имрӯз мо дар ноҳияи ҳамадонӣ дар деҳаи сайроб қарор дорем. як иқдомеро пеша гирифтагӣ ҳастанд ки шумо низ дар ҳайрат мемонед. чӣ гуфтанӣ? дӯстони азиз, мо ҳаминро гуфтанӣ ҳастем аз забони ватандӯстони миллат. шиор ҳамин аст ки ҳар шаб зи худат бипурс агар ту мардӣ. имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ? биё рафтем ябор. ин манзараи зеборо бубинед шумо. мо боварии комил дорем ки ҳар як ватандӯст дар ҳамин корҳои хайр дар пешравии ватани худ саҳмгузор аст. дар дасти мо 200 000 сомон аст аз ҷониби як соҳибкори ватандӯсту миллатдӯсту ғамхор абдураҳими кулобӣ оварда дар иқдоми ана ҳамин пешгирифтаи ака дар дастшон месупорем. хайра қабул кунед, дар ҳаққи ин соҳибкор дуо бикунед ки сафи чунин соҳибкорро худованд дар ватан зиёд шаваду ватани мо боз амархи ободу шукуфон шавад. ман деҳаи шуморо назар кардам, бисёр як деҳаи зебо, ҳамдигарфаҳмӣ, муттаҳидиро шумо бубинед. мо ҳама каса агар муттаҳид шавем, дар бари ҳамдигар бошем, ватан бениҳоят зебо ва обод мегардад. миннатдории худро ба соҳибкори ватанӣ абдураҳими кулобӣ мерасонам. миннатдории шахсан худам шахсан мардуми деҳоти панҷоб, махсусан деҳаи сайробро мерасонам. саломат бошанд, худованд ҳамеша барор дар корҳояшон бошад. ман умед дорам ки дигар соҳибкорҳо ҳам аз ин иқдом огоҳӣ пайдо кардаву саҳми калони худро дар ҳамин ҷа мегузоранд. 11 километр роҳ дохили ҳар як кӯча ана ҳамин хел мурунфарш, яъне асфалтпӯш мешавад. дастудем ки ҳамаи мардум сарҷамона ҷамъ омада аз як гиребон сар бароварда чуна спордестанд, мисол саҳми худ чуна ина дидем ки як соҳибкор мисол аз дигар ҷо ҳам бошад. раҳмат ба ҳамин одам ки мисол ҳиссаи худшо дар ҳамин ҷамоати мо гузоштад. бигузор ҳама вақт сарбаланд бошад, дасти кама набинав, ҳама вақт шоду сарбаланд бошад. ҷамоати панҷоб ба пеш. агар мо даст ба даст кунем, тоҷикистон ба пеш мешавад. бовар кунед. сарбаланд бошен, худованд муваффақтон гардонад ва боз дар ин ҷа бисёр зебогиҳои дигара бикунед. бо мо ҳамин хел омада хабартон гиред. сарбаланд бошен. дӯстони азиз, ҳозир бо раиси ҷамоати панҷоб ҳамсӯҳбат мешавем. бародар, камтарак маълумот медоден ин иқдома кӣ гирифт ва чанд қадар раҳро шумо мунфарш кардани ҳастед? саломат бошем, борига салом алейкум. иқдоме ки имрӯз гирифтем дар якҷоягӣ бо мардум иқдом гирифтагем ки мо дар ҷамоати панҷоб деҳаи сайроб 11 километр роҳ дар бар мегирад. 11 километр? бале, 11 километр роҳ байни кӯчаҳо ҳастанд. иқдом гирифтем ки дар якҷоягӣ бо мардуми худи ҳамин деҳа ҳамин роҳҳои байни ҳамин деҳа роҳҳои кӯчаро пурра асфалтпӯш намояд. инҷа дар ягон соҳибкорро саҳмгузорӣ карда истоданд ё ки мардум қатъи аз чи аст? ҳамин ҷое ки дестем рафта истодааст, масофаи 1 километр 700 метр дар бар мегирад ки соҳибкори худи ҳамин ҷамоати мо ҳамин деҳаи сайроб аз ҳисоби худшон ҳамин раҳа асфалтпӯш мекунанд. беҳтарин иқдома пеша гирифтаен, як иқдоми инсондӯстона, як иқдоми ватандӯстона. ин ватан, ин миллат, ин сарзамин ба чунин соҳибкорон ниёз доранд. хушо ба ҳолтон чунин соҳибкорое ки саҳми худтона баҳри ватану миллати худтон мегузоред. сохтани роҳ ин бунёди фардои обод аст. ин аст рамзи ватандӯстӣ, ин аст рамзи пешравӣ. мақсади мо фақат як аст. бигзор роҳи муҳаббат ба қалбҳо бошад. ин аст сарҷамӣ, ин аст ҳамдигарфаҳмӣ, ин аст муттаҳидӣ ки дар як муддати кӯтоҳ мардум сарҷамона шуда 11 километр дохили ҳамаи ана ҳамин кӯчаҳоро мунфарш, яъне асфалтпӯш карда истоданд. хубии кора нигоҳ ки дар ҳамин афтоҳо нигоҳ накарда роҳбари маҳалла бо калонтарои маҳалла ҳама сарҷамона кор кардастанд ки ҷамоатмон роҳҳо мунфарш шаванд. худо баракат тамо одамоеро ки ҳама тарафа дар беҳбудии ҷомеаи худ саҳмгузор ҳастанд, ба ҳеҷ як мушкилиё нигоҳ накарда саҳми худам мегузаронанд. бале, раиси ҷамоатш дар паҳлӯи мардум аз субҳ то бегоҳ қатори мардум кор карда истодааст. тоҷикистон ба пеш! ба пеш! ба пеш!